Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман узр мехоҳам, ки пастар гап мезанам, ҳама хоб аст. Соат аз 11 шаб гузаштагӣ аст. Ҳамин ҷо компютер рости гап гаран кард, шах шудаю тармазид карда сарадар кунон. Гуфтанатон мумкин аст, ки свет нест, аз куҷо компютер кор кунад, бо аккумуляторҳо кор мекунад. Чӣ хеле ки гуфта будем, преобразовател харидагӣ ҳастем. зеро ки бисёр муштариҳо норозӣ буданд, ки кори мо ақимон шуда истодаасту ту бепарво гаштиму бепарво нагаштем. Мо ин таҷҳизотое гирифта кор фармида истодем, танҳо аз серкори успед накарда истодем. Аз баъзе масъалаҳо мана як нишонае, ки ҳозир дар пешрӯи мову шумо зада истодааст, компютер шах шуда истодааст. Як 2 соат 3 соат боз ан ҳамин аҳвол перезагрузка метиҳам, як чиз фоиз мерад, ҳатто 2 маротиба қариб аз 98-99% шах шуда аз сари нав сардодагӣ ҷом ҳаст. Як бор чизе ки сар метиҳам, ҳатто як сутка меам мерад. Хеле мушкилиҳои техникӣ шуда меистад. Фақат бародари азиз, як савол дар мин майнаи сари ман омад. Ман хостам, ки аз шумо ҷавобашро гирифта бошам. Аз сабаби оне ки ман дар ҳамин водии Зарафшон яке аз наворбардороне мебошам, ки қариб ки дар тамоми ҳамин деҳаҳои обреви водии Зарафшон, боло қариб деҳаҳои Масчоҳ, Айнӣ то ба саргаҳи боло, дар умум агар гирем, бениҳоят бисёр деҳаҳое ҳаст, ки мо рафта хизмат мекунем дар тӯю маъракаҳои мардум. Ва яке аз он чизҳое, ки бо мо пешурӯ мезанад, раисони маҳаллаҳо ҳастанд. Дар ҳар деҳа як раиси маҳалла ҳаст. мавзӯъро баъдан хоҳед фаҳмид. Фақат ман имрӯз аз шумо як суол мекардам, ки аз сабаби оне ки ман намедонам, худам он қадар ҳамин чизро ман то ба ҳозир аҳамият ҳам надодам, ва аз сабаби оне ки тамошобинони мо дар ҳама соҳаҳо, дар ҳама намуди табақаи соҳа кор ки мекунед, кору фаъолият ки мекунед, шояд он чизҳое ки ақлу фаросати мо нарасад, ақлу фаросати шумо расад. Савол конкретӣ аст. Якто савол. Доираи ваколатҳои раиси маҳалла аз чиҳо иборат аст? Мақсади гапам чӣ аст? яъне вазифаҳо ва ваколатҳову чизҳое ки метавонад дахолат кунад раиси маҳалла чиҳо аст? Тамом. Саволи оддӣ. Мавзӯъро баъдан хоҳед фаҳмид. Ва ногуфта намонам, ки аз шумо хоҳиш мекардам, ки бе таъхир, бе ягон намуд пастзаниҳо, таҳқиркуниҳо ҷавоб дода бошед. Зеро ки савол ягон ба мақсади ғаразнок дода шудагӣ нест. Савол чунин аст: ваколати раиси маҳалла чи аст? Ба истилоҳ баъзеҳо домком мегӯянд. Ҳама қадар чиз. саломату сарбаланд бошед. ҷавоби шуморо интизор ҳастам.